Ба барномаи хабарии радио Озодӣ хуш омадед. Шаълои Гулхоҷа ҳастам то 15 дақиқаи дигар дар каноратон. Қабл аз тақдими хабаргузоришҳо таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 8 сентябр. Рӯзи ҷаҳонии савод дар шароити пандемияи коронавирус. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, бемории ҳамагир ба саводнокии мардум бетаъсир намемонад. Бояд низоми маориф ё ба истилоҳ низоми таҳсилотро аз инҳисори давлатӣ берун кард. Кӣ моро ба хона мебарад? Доди даҳу муҳоҷири тоҷик, ки дар даст билет доранду дар фурудгоҳи Москав банд мондаанд. Ғуломони асри 21 ва ё чӣ гуна дар Русия зодагони Осиёи Марказӣ истисмори меҳнатӣ мешаванд. Мо бо духтарон ҳамдигарро мезадем, бо ҳам суҳбату рози дил намекардем. Шурӯъ мекунам аз он, ки 8 сентябр бо қарори Созмони Милали Муттаҳид дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии савод ёд мешавад. Ба гуфтаи намояндагони давлат, дар Тоҷикистон беш аз 90% аҳолии кишвар босаводанд, чун хондаву навишта ва гап зада метавонанд. Мунтақидон бар инанд, ки сатҳи саводнокии сокинонро набояд танҳо аз рӯи ҳамин меъёрҳо баҳогузорӣ кард. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло мавзӯъро таҳлил намуданд. 8 сентябр рӯзи байналмилалии савод аст. Имсол ин сана ба шароите рост омадааст, ки волидон фарзандони худро бо ҳарос барои саводомӯзӣ гусел мекунанд. Маска қатъи вай мекунем. Эҳтиёт шунам дар кори касали ганда. Хавотир мешем, чикор кунем? Нахонадам намешавад. Мақомоти маорифи Тоҷикистон мегӯянд, бемории ҳамагир ба саводнокии мардум дар Тоҷикистон бетаъсир намемонад. Як пажӯҳиши ахир дар Тоҷикистон нишон додааст, ки вазъи саводнокӣ дар макотиби кишвар дар муқоиса бо чанд соли пеш беҳтар шудааст. Имрӯз метавон бо ифтихор гуфтан, ки сатҳи дониш, сатҳи ҷаҳонбинӣ, сатҳи фаҳмиши кӯдакону хонандагону донишҷӯёни мо дар сатҳи боло, дар сатҳи бештар аз 90% қарор дорад. Аммо бархе аз таҳлилгарон аз сатҳи саводнокӣ дар кишвар норозигӣ мекунанд ва ба ин боваранд, ки низоми маориф ба ислоҳот ниёз дорад. Бояд низоми маориф ё ба истилоҳ низоми таҳсилотро аз инҳисори давлатӣ берун кард. Ба мактабҳои хусусӣ, ба донишгоҳҳои хусусӣ бояд иҷозат дод, то дар низоми донишомӯзӣ рақобат ба вуҷуд биёяд. Волидон ва донишҷӯёни донишгоҳҳо низ дар мавриди дастрасӣ ба таълими босифат назарҳои мухталиф доранд. Шаҳри Хуҷанд дар центраш зиндагӣ мекунам, литсей Осимӣ, шароиташ хуб буд, лекин масалан дар мактабҳои миёнаи олӣ бошад дигар, масалан ба фикрам маошон кам. Бархе аз донишмандон ба ин фикранд, ки дар асри 21 набояд чинаки саводнокӣ танҳо хондану навиштан бошад, балки меъёрҳои муҳими дигар, ки барои омода кардани як инсон ба ҳаёт муҳим аст, ба назар гирифта шавад. Дар Вазорати маориф ва илм гуфтанд, ҳамакнун онҳо зимни муайян намудани сатҳи дониши хонандагон талаботҳои навро ба назар мегиранд. Бачаи ҳозир гуфтем бо технологияи ҳозира замон, бо забонҳои хориҷӣ аз наздик шинос аст, бо тахтаи электронию компютер дигар воситаҳои нави техникӣ кор карда метавонад. Мақомот мегӯянд, ба саводомӯзии калонсолон низ таваҷҷӯҳи бештар медиҳанд ва дар ҳамкорӣ бо дигар идораҳо талош мекунанд ин қишри ҷомеаро низ ба донишомӯзӣ фаро гиранд. Ҳарчанд Вазорати маориф пешравиҳо дар низоми таълимро тавсиф мекунад, коршиносон мегӯянд, сатҳу сифати дониши аҳолӣ дар кишвар назар ба солҳои шӯравӣ хеле поин рафтааст ва камбизоативу муҳоҷирати меҳнатиро аз омилҳои асосии он меҳисобанд. Бо ин ҳама, бино ба иттилои Вазорати маориф, соли гузашта дар кишвар беш аз 200 мактаби нав сохта шуда, зиёда аз 120 хонанда аз мактабҳои кишвар дар озмунҳои байналмилалӣ соҳиби медали нуқра ва тилло шудаанд. Даҳо шаҳрвандони Тоҷикистон бо ирсоли навори видеоӣ аз фурудгоҳи Домодедовои Москав шикоят доранд, ки беш аз як ҳафта мешавад саргардонанд ва шабро дар толори фурудгоҳ рӯз мекунанд. Ба қавли онҳо, бо вуҷуди он ки билетро бо нархи баланд аз 50 то 70 ҳазор рубли русӣ хариданд, аммо ба ҳавопаймо роҳ наёфтанд. Ин муҳоҷирон иддао доранд, ки билетҳоро на аз хазина ва ё кассаи ширкатҳо дар фурудгоҳ, балки аз нафарони миёнрав, ки худро кормандони сафорати Тоҷикистон муаррифӣ карданд, харидорӣ намуданд. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ин масъаларо бо худи муҳоҷирон ва сафири Тоҷикистон дар Русия матраҳ кард. Ҳоло ба ӯ рӯ меорам. Дуруд бар шумо. Оё метавонед бигӯед, ки сабабҳои аслии ин мушкил ё худ печидагиҳо дар фурудгоҳ чи аст ва чаро шаҳрвандон наметавонанд парвоз кунанд? Бале, Шаҳло, муҳоҷирон аз фурудгоҳи Домодедово имрӯз тамос гирифтанд ва гуфтанд, садҳо нафаранд ва наздики ним моҳ мешавад, ҳатто бо билете ки дар даст доранд, наметавонанд парвоз кунанд. Сабаби аслии ин ҳолати ногувор, ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони мо, ба афроди миёнарав рабт дорад, ки аз кассаҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ билетҳоро бо нархи расмӣ аз 32 то 35 ҳазор рубли русӣ харидорӣ мекунанд ва баъд онҳо бо нархи аз 50 то 70 ҳазор рубли русӣ мефурӯшанд. Онҳо гуфтанд, ки ин миёнравон худро кормандони сафорати Тоҷикистон муаррифӣ мекунанд ва чанд лаҳза пеш мо бо Имомиддин Сатторӣ, сафири Тоҷикистон дар Русия, суҳбати телефонӣ доштем ва ин масъалаи мусофирони мунтазирро дар миён гузоштем. Ҷаноби сафир Имомиддин Сатторӣ иддаои билетфурӯшони, яъне ҳамчун кормандони сафоратро, комилан рад кард. Туҳмати маҳз аст. Бошад факт, далел пешниҳод кунанд, ки аст он билета мефурӯшанд. Ин дипломатое ки бечора шаб рӯз дар ҳамонҷо дар фурудгоҳ хобанд, бо ҳамонро туҳмат кардан, хайр, намедонам. Сафорат танҳо ба рӯйхат мегирад, танҳо кассаҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ метавонанд билета харанд. Ягон роҳи, гӯем, фурӯхтани билет бо дигар роҳ вуҷуд надорад. Ҳарфи ҷаноби сафирро шунидем, вале назари ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон ба ин мушкилот чи аст? Бале, Шаҳло, дар суҳбати телефоние ки бо ин дармондаҳо доштем ва ҳам дар навораи видеоӣ ки онҳо барои мо ирсол доштанд, мегӯянд, ки фақат Иззат Амон, раиси Созмони марказии тоҷикон, ба суроғашон омадааст ва барои онҳо дастурхон ҳам кушодааст ғизо ҳам додааст. Иззат Амон худаш мегӯяд, ки шумораи бандмондагон дар фурудгоҳ 360 нафар аст. Бархе онҳо билет дорад ва баъзе дигарашон бинобар гарон будани нархи билет тавони хариди онро надоранд. Вай гуфт, ки кормандони сафорату консулгариҳо ва намояндаи Вазорати корҳои дохилӣ дар сафорат талош доранд вазъро ба низом дароранд, вале аз як сӯ миёнаравҳо ва аз тарафи дигар мусофирони бетоқат вазъро мушкил карданд. Хуб, маълум аст, ки ин мушкилот бинобар набуди парвозҳои доимӣ ба амал омадааст. Оё сафорати Тоҷикистон дар Русия дар бораи эҳтимоли роҳандозии парвозҳои мунтазам изҳори назар накард? Суоле ки зиёд аз мо муҳоҷирон мепурсанд. Бале, сафири Тоҷикистон Имомиддин Сатторӣ гуфт, ки феълан музокирот дар ин замина бо ҷониби Русия ҷараён дорад, вале ба гуфтаи сафир, айни замон Тоҷикистон ягона кишварест, ки шумораи зиёди парвозҳои чарториро ба Русия роҳандозӣ намудааст. Танҳо дар 2 ҳафта 52 парвоз аз сӯи ширкатҳои Сомон Эйр ва 34 парвози дигар аз ҷониби ширкати русии Уралская авиалиния ва Ред Вингз амалӣ мешавад. То ҳоли ҳозир, ба қавли Имомиддин Сатторӣ, 30 000 шаҳрвандони Тоҷикистон ба ватан интиқол дода шудаанд. Ташаккур барои суҳбати фарогир. Умедворам, бинандагони азиз, аз ин мусоҳиба маълумоти заруриро барои худ гирифтед ва ба доми миёнравон намеафтед. Аммо тавре ба мушоҳида мерасад, масъалаи билету парвоз аз ягона мушкилоти муҳоҷирон нест. Аз ин бадтарам мешавад, вақте як ҳамватан ҳамватани дигарашро ба ғуломӣ мефурӯшад. Дар ин бора суҳбат мекунем, вале баъди як огаҳӣ оиди роҳҳои тамос бо Радиои Озодӣ. Бо мо бимонед. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ҳомиёни ҳуқуқ дар Русия ҳушдор медиҳанд, ки пандемияи коронавирус метавонад дар ин кишвар сафи муҳоҷирони ғуломро бештар кунад. Дар гузашта мо чандин гузоришҳое доштем, ки бадрафтории корфармоён нисбати муҳоҷирон, мусодираи ҳуҷҷатҳо ва сӯистифода аз меҳнати онҳоро ба намоиш мегузошт. Як созмони ҳуқуқӣ дар Русия мегӯяд, бо таваҷҷӯҳ ба баста будани марзҳо ва заъфпазирии зодагони аксаран Осиёи Марказӣ, корфармоён талош хоҳанд кард барои сарфа намудани маблағ муҳоҷирони ғайриқонунӣ. ғайриқонуниро ҷалб кунад. Тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время», ки онро Каюмарс Яту тақдим мекунад. Бақия 10 соли умрашро дар истисмори меҳнатӣ гузарондааст. Ҳамроҳ бо чанд духтари дигар дар яке аз мағозаҳои хӯроквории Москав кор мекард. Соли 2012 бо кӯмаки фаъолони созмони «Алтернатива» аз ғуломӣ раҳо шуд. Дар оғоз кори Бақия дар мағоза мисли муҳоҷирони дигар бидуни мушкил пеш мерафт. Корфармоён низ ҳамватанонаш буданд, вале дертар рӯзаш сиёҳ шуд. Вай нақл мекунад, ки аз ӯ, ки қарор буд ба ҳайси фурӯшанда кор кунад, корфармоён бо роҳи фиреб ва латтукӯб барои худ ғуломе сохтанд. Вай на иҷозаи бо худ доштани телефон ва на сайругашт дар ҳавои тозаро дошт. Ҳамеша тарсаш медоданд, ки агар берун равад, ба ватан ихроҷ карда мешавад. Мо бо духтарон ҳамдигарро мезадем, бо ҳам суҳбату рози дил намекардем. Бори аввал яке аз хуҷаинҳо духтареро даъват карда, ба ман гуфт, ки ӯро бизан. Ман сахт назадам ва Шамсулло, хуҷаини мо, аз ҷояш хеста гуфт: «Ба ту нишон медиҳам, ки бояд чӣ тавр бизанӣ». Баъдан ба латтукӯби ман шурӯъ кард. Додситонии шаҳри Москав бекор кардани қарорро дар бораи оғози парвандаи ҷиноӣ дар робита ба ин қазия эътироф кард. Баҳона ҳам ин буд, ки агар воқеан зан дар шароити бад нигаҳ дошта мешуд, метавонист тавассути харидорони мағоза аз вазъи худ мақомотро огоҳ кунад. Зан ҳамарӯза дар ҷои ҷамъиятӣ қарор дошт. Ҳоло қазияи ин зан дар Додгоҳи Аврупо оид ба ҳуқуқи инсон қарор дорад. Варвара Третьяк, ҳамоҳангсози барномаҳои хайриявии Кумитаи мусоидати шаҳрвандӣ, мегӯяд, исбот кардани далели маҳрум шудан аз озодӣ дар Русия тақрибан номумкин аст. Барои чунин қазияҳо парванда боз намешавад, ҳарчанд дар ин кишвар садҳо ҳазор нафар истисмор шудаву ба ғуломӣ афтодаанд. Дар баробари истисмори корӣ дар зиндонҳо одамони зиёд ба корҳои мухталиф маҷбур карда мешаванд, аз ҷумла иҷборан издивоҷ мекунанд ва ё ба танфурӯшиву талбандагӣ маҷбур карда мешаванд. Аммо дар аксар ҳолат чунин мавридҳо дар ҷомеа чун ғуломӣ қабул карда намешавад. Мо маъмулан ба онҳое кӯмак мерасонем, ки истисмори корӣ мешаванд ё мавриди истисмори шаҳвонӣ қарор гирифтанд. Мо танҳо бо онҳое кор мебарем, ки ба мо муроҷиат мекунанд. Фаъолони созмони «Алтернатива» Бақияро соли 2012 аз истисмори меҳнатӣ озод карданд. Маъмулан ба онҳо наздикону дӯстони қурбониён хабар медиҳанд. Олег Мелников, раҳбари созмони «Алтернатива», мегӯяд, аксарият тибқи як нақшаи муайяншуда ба доми ғуломӣ меёфтанд. Дар аввал ба кас ваъдаи кори сердаромад дода мешавад. Пас аз омадани муҳоҷир ба кор, ин ваъда фаромӯш мешавад. Ӯро фиреб медиҳанд, ҷарима мекунанд ва ҳолатҳое ташкил месозанд, ки шахси коргар қарздор мешавад. Ба ӯ фишори равонӣ расонда мешавад. Талошҳо барои фирор кардани қурбониён, ба таъкиди Олег Мелников, дар аксар ҳолат бо латтукӯби онҳо анҷом меёбад. Дар шароити феълӣ, бо таваҷҷӯҳ ба пандемияи коронавирус, ин вазъ метавонад бадтар шавад, махсусан нисбат ба муҳоҷирони корӣ. Қурбониёни истисмори меҳнатӣ маъмулан муҳоҷиронанд. Баъди пандемия соҳибкорон талош мекунанд, ки харҷашон камтар шавад. Онҳо роҳу нерӯи арзони корӣ меҷӯянд. Бархе аз бахшҳо, чун маъмул, аз нерӯи муҳоҷирон чун як ғулом истифода хоҳанд кард. Дар асри 21 ҳам шумори қурбониёни истисмори меҳнатӣ ва ё ғуломӣ дар тамоми ҷаҳон рӯ ба афзоиш аст. Фаъолони созмони «Алтернатива» бо нигаронӣ аз ин вазъ мегӯянд, сабабҳои ба кӯи ғуломӣ афтидани мардум ҳам мухталиф аст, вале раҳо кардани кас аз чунин вазъ танҳо дар ҳоле имконпазир хоҳад буд, ки агар худи ӯ барои озодӣ талош кунад. Дар Русия мемонем. Додгоҳи дар шаҳри Москав имрӯз ҳунарпешаи маъруф ва мунаққиди Кремл Михаил Ефремовро ба 8 соли зиндони низомаш умумӣ маҳкум кард. Додгоҳ гуфт, Ефремови 56 сола дар садамаи мошин, ки аз рӯи беэҳтиётӣ боиси марги инсон шудааст, гунаҳгор дониста мешавад. Айбдоркунанда барои Ефремов 11 соли зиндонро талаб карда буд. Мурофиаи додгоҳи ҳунарпешаи маъруф 5 август шурӯъ шуд. Ефремов дар оғоз гуфт, ҳаводиси рӯзи 8 июнро ёд надорад ва худро гунаҳгор намеҳисобид, вале рӯзи 3 сентябр гуноҳашро эътироф кард. Дар ҳодисаи бархурди мошинҳо Сергей Захарови 57 сола ҷароҳати сангин бардошт ва дар беморхона даргузашт. Баъди санҷиш табибон гуфтанд, ки дар хуни Ефремов нишонаҳои маводи мухаддир, аз ҷумла кокаинро пайдо карданд. Ва футболбози дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон Парвизҷон Умарбоев дар ҳайати бошгоҳи Локомотиви Пловдиви Булғористон дар марҳилаи дуввуми интихобии Лигаи Аврупо муқобили Тоттенҳеми Англия бозӣ хоҳад кард. Ягона бозии ин марҳилаи мусобиқа дар Булғористон 17 сентябр баргузор мешавад. Бинандагони азиз, вақти барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org метавонед бихонед ва наворҳоро дар саҳифаи Озодӣ Видео дар канали махсуси мо дар Ютуб тамошо кунед. Ёдатон наравад, фардо субҳи барвақт ҳамаи шуморо дар Навиди Бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазир мемонам. То он дам Худо нигаҳдор.